сайфиддин камолзода раиси суди шаҳри ваҳдат ба қароре имзо кард ки бояд адолатро барқарор кунад. ин кор дар ҳузури муштариёни ширкати зармо сохтмон ва хабарнигорони радио озодӣ анҷом дода шуд. раиси ширкат Шарафи Мирзораҷаб боздошт хоҳад шуд бори чаҳорум. муштариён ки наздик ба 20 нафаранд мегӯянд борҳост Шарафи Мирзораҷаб ваъда медиҳад аммо иҷро намекунад. вақте ки моро бовар кунонид шартнома карду дараш қарзоя каша ба кала гирифт. вақте ки баромад инаки моҳи август буда, август 15 август баромад. гуфт ки то 4 октябр то 4 октябр дома месупорам. не ки ҳами баромадагиш баромад дига қатъи ягон кас дар тамос нашид, кори ягон кас ҳал накард. инами ба ҷои пултон ғишт бигирен мега, ба ҷои пултон чӣ овард, либоса овард. охири он да бо виски да гузашт. инам хеле мардума ба нами роҳ фуреб кардистанд. имрӯз пага ҳами хел мо суди олӣ да муроҷиат кардем. суди олӣ мо раҳмат мегирем суди олӣ да, барои ки дертарам шид не ки ҳукма бекор карданд. ҳозир бояд ӯ дар кофтукои ҷиноӣ қарор дошта бошад. аз ҷониби дигари ҷанҷол роҳбари ширкати зармо сохтмон Шарафи Мирзораҷаб пурсидем чаро 6 сол ба ин су ваъдаҳояш иҷро намешаванд. мо ака ҳами бинода кати соҳиби замин я дута мушкилот доштем. айни замон аввалра бартарифӣ кардем. баъдои 1 апрел сохтмон мо сар мешавад. уҷада 17 та жители ҳаст. мо ҳамаша рӯйхатошона дорем. ҳамашон кати суҳбат кардагем. мо маблағҳои онҳоро метем ки ва ё 50-40 ҳазор сомон спурдагиам ака. ҳар якадом инҳо фаҳмо. яъне бино кай сохта мешавад дар ниҳоят? аз 1 апрел ака. вале не анҷомаш кай анҷом меёбад? баъд анҷомаш дар муддати 2 моҳ 3 моҳ тақрибан 2 этаж дига мондаи бино тамом ака. вале иҷро нашудани нақшаи сохтмон ягона мушкили байни ширкат ва муштариёнаш нест. Андрей Майсенко яке аз муштариён мегӯяд хонаҳои ҳанӯз сохта нашуда якбора ба чанд нафар фурӯхта шудаанд. не ду шаҳрнома доре ҳардумон як шай ҳаму колхози Россия будагиш қатъи нима як метажаш аз 4 квадрата. яъне ба ду кас фурӯхтагӣ аст. ҳаму як хонара ду кас да фурӯхтагӣ аст. шумо ҳам инҷа хона гирифта мебудед? не ма ҳамҷада гирифтам. одами колхози Россия да буд иҷада додакша ҳам хонаи ма гирифтагира. яъне ҳамин хонаи шуморо боз ба дигар кас додааст. шаҳло Абдуллоева муштарии дигари ширкати сохтмонии Зармо сохтмон мегӯяд ки шавҳари марҳумаш барои харидории манзиле ба ин ширкат пул супорида буд. $300 гирифтагиян, муни ахмақ мукадагиян, пула гирифтагиян. шавҳари ман зинда буд, ман дар хона файрод мукадан $6,000 айма гирифтагиян. ай шавҳар ман ай дига кас қарз гирифтем, шавҳар ма додум, ҳамин хеле мукадагиян. мо чикор кунем ки ҷо бурама? ман одами беваза. сармеъмори шаҳри ваҳдат дар суҳбати бидуни сабти видеоӣ ба Радио Озодӣ гуфт ки аз фаъолияти ширкати сохтмонии Зармо сохтмон худаш низ ба дод омадааст, зеро аз муштариёни сохтмони бинои истиқоматӣ дар кӯчаи Гагарин мебошад. вай низ умедвор аст ки қарори ахири додгоҳ бобати боздошти Шарафи Мирзораҷаб мушкили наздик ба 20 хонаводаро ҳал хоҳад кард.